нисбати филме ки дар шабакаи телевизион бо номи хиёнат нишон дода истоданд, ман ба мардуми Тоҷикистон ҳаминро муроҷиат карда мегӯям ки ин филм моро бо ҳамон роҳе ки тай кардем боз барое ки ҷавонон ба ҳамон гузаштаи Тоҷикистон ба хоинони он шинос шаванд, ҳамин бисёр як филми хубе ба шумор меравад. дар ин филм дар бораи кушторҳо, дар бораи гурснагӣ, дар бораи парокандашавии миллати тоҷик бисёр чизҳо ҷолиби диққатанд. дар ин давра аз соли 90 то ҳозир мо чизҳоеро дарк кардем, дидем ки ин барои Тоҷикистон, барои ҳар як шаҳрванд зарур мебошад. акнун дар он вақт аз солҳои 90 дар ҷараёни ташкилёбии давлати Тоҷикистон ки истиқлолият ба даст дароварда буд, дар ин байн якчанд ҳизбҳо ташкил шуданд. аз он ҷумла ҳизби насҳати ислом ки барои мазҳабтарошӣ, барои давлата дигар кардан, барои табаддулот бисёр корҳои зиёдеро анҷом доданд. онҳо мехостанд ки табаддулоти давлатӣ ташкил шавад, мехостанд ки насҳати ислом ба ҷои аввал барояд, лекин ба ҳамаи ин нигаҳ накарда давлати Тоҷикистон дар парламент, дар ҳукумат 30% барои онҳо ҷудо кард, лекин онҳо кор карда натавонистанд, барое ки мақсаду мароми онҳо дигар буд. мақсаду мароми онҳо бо роҳбарии Муҳиддин Кабирӣ ки хоини миллат ҳисоб мешуд, мехостанд ки боз табаддулот дар давлат ташкил кунанд. барои ҳамин дар ин як генерали хиёнатгар Абдухалимов ки ҳам диёри вай буд, ҳам ақидаи вай буд, бо роҳбарӣ, бо хоҷагони хориҷии вай мехостанд давлат дигар кунанд. бисёр кушторҳо, ҷавонмардҳои зиёде аз дасти инҳо нобуд шуд. Муҳиддин Кабирӣ дар ҳамон хориҷият бест, зиндагӣ кун, корат ба Тоҷикистон, ту шаҳрванди Тоҷикистон нести.